ширкати софсавдо барои зиёд кардани риш ё барои зиёд кардани мӯи сар ё барои дарди меъда ё барои кам кардани вазни худ инчунин доруҳои варзишӣ, протеин ва гейнерҳоро ба шумо тавсия медиҳад. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия дар муддати 3 соат карда мешавад. Рақамҳо дар рӯи экран. Ва инчунин барои ҳамаи дардҳо равғани сиёҳдона аз софсавдо. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, мо чанд ахбороти нав тайёр кардем, баҳри шумо пешниҳод мекунем. Айни ҳол дар як мавзӯе ки бисёр шумо савол медоден, оё дар Федератсияи Россия авфи муҳоҷирон мешавад ё ки не. Ва дар ин бора айни ҳол котиби матбуоти президенти Федератсияи Россия қайд намуд ки аз тарафи президенти Россия ё аз тарафи ҳукумати Россия ягон намуд қарор ба имзо расидагӣ нест барои авф кардани муҳоҷирон. Вале и айни ҳол гапе ки ҳаст гапи мардумие ва ягон тасмимам гирифтагӣ нестанд оиди авфи муҳоҷирон. Котиби матбуоти президенти Федератсияи Россия қайд намуд ки дар моҳҳои оянда аз сабаби норасоии қувваи коргарҳо баъдан аз ҷониби намояндагон пешниҳод шава ба ягон хулоса омада баъд пешниҳод мекунанд. Баъд аниқ мешава ки оё авф мешава дар оянда ё ки не. Вале айни ҳол хеле ки гуфтем, котиби матбуоти президенти Федератсияи Россия гуфт ки ягон қарор нест ва ягон чирам ба имзо расидагӣ нестай амнистияи муҳоҷиро намешавад. Дар оянда, яъне ки дар моҳҳои дигар ё ки то соли нава ба ягон хулоса биёянд, баъдан мумкин ки бишавад. Хабари навбатӣ оиди даъвати президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон барои кӯмаки фаврӣ ба Панҷшер. Дар ҷаласае ки айни ҳол дар шаҳри Душанбе баргузор шудагӣ ва рафтесай бо иштироки президентҳо, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон аз зарурати андешидани тадбирҳои мушаххас барои рафъи таҳдидҳо ва Афғонистон низ қайд намуд. Ва инчунин гуфт, Тоҷикистон борҳо аз ҷомеаи ҷаҳонӣ бахсус Созмони Милали Муттаҳид ва Кумитаи Байналмилалии Салиби Сурх даъват кардааст ки ба Афғонистон ва аҳолии вилояти Панҷшер ки тақрибан 2 моҳ боз дар муҳосираи пурра қарор доранд кӯмак кунанд, гуфтааст президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. Тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Ягон савол боша, агар дар комментария саволотона бинависонед. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.